дар ҷаласаи 20-уми ассамблеяи генералии Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон, ки имрӯз дар шаҳри Душанбе сурат гирифт, либоси варзишӣ ва расмии ҳайати олимпии Тоҷикистон муаррифӣ карда шуда, ба ҳайати олимпии Тоҷикистон кӯмакпулӣ ва ба 17 федератсияи варзишӣ грант дар ҳаҷми умумии 935 000 сомонӣ тақдим шуд. Инчунин фонди дастгирии олимпӣ низ таъсис ёфт. Таври хабар дода шуд, либосҳои варзишии ҳайати олимпии Тоҷикистонро ширкати ватании IMD Friend таъмин мекунад. Маҷмӯи либоси ҳайати олимпии Тоҷикистон аз 22 номгӯҳ аз ҷумла либоси варзишӣ барои маросими ҷоизагирӣ, гардиш, либоси варзишӣ барои тамрин, футболкаҳо, кӯлоҳои варзишӣ, пояафзоли варзишӣ, соат, ду ҷомадон ва ғайра иборат мебошад. Маҷмӯи либоси варзишӣ бо нақшу нигори миллӣ, инчунин рангҳои парчами давлатӣ оро ёфтаанд. Ёдрас мешавем, ки ширкати IMD Friend ҳайати олимпии Тоҷикистонро соли 2016 низ дар Бозиҳои олимпии Рио-де-Жанейро бо маҷмӯи либоси варзишӣ таъмин намуда буд. Ҳамчунин дар ҷаласаи 20-уми ассамблеяи генералии Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон ва иштирокчиёни Бозиҳои олимпии Токио-2020 мукофотпулӣ ва ба 17 федератсияи миллии варзишӣ гранти ноиби президенти кумита муҳтарам Шамсулло Соибов тақдим гардид. Ҳар гранти ноиби президенти кумита 50 000 сомонӣ буда ба рушди федератсияҳои миллии варзишӣ нигаронида шудааст. Ба варзишгароне, ки барои иштирок дар Бозиҳои олимпии Токио-2020ро хат гирифтанд ва тибқи саҳмияҳои универсалӣ сафарбар мегарданд, мутаносибан аз 5 то 10 000 сомонӣ мукофотпулӣ тақдим карда шуд. Ёдовар мешавем, ки дар асоси муқаррароти низомномаи ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ, варзишгароне, ки дар Бозиҳои олимпӣ сазовори медали тилло мешаванд, 300 000 сомонӣ, барои медали нуқра 200 000 сомонӣ ва барои медали биринҷӣ 150 000 сомонии ҷоизапулӣ муқаррар гардидааст. ҳайати олимпии Тоҷикистон дар Бозиҳои олимпии Токио-2020 аз 11 нафар иборат мебошанд. Баҳодур Усмонов, Шабос Негматуллоев, Сиёвуш Зуҳуров, ҳар се аз намуди бокс, Гулсумби Шарифова ва Аҳмадиев ҳар ду дар намуди варзиши сабук, Сомон Маҳмадбеков, Акмал Муродов, Комроншоҳи Уступирён, Темур Раҳимов ҳар чор аз намуди ҷудо, Анастасия Тюрина ва Олимҷон Ишонов бошад аз намуди шиноварӣ шарафи кишвари моро дар Бозиҳои олимпии Токио муаррифӣ хоҳанд кард. Дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҷонибдории аъзои кумита дар маросими кушодашавии Бозиҳои олимпии Токио-2020 ҷудочи Темур Раҳимов парчамбардори ҳайати олимпии Тоҷикистон таъин шуд. Ҳамзамон дар ҷаласа ҷиҳати иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фонди дастгирии олимпӣ таъсис дода шуд, ки барои таъмини шароити иҷтимоии варзишгарон, иштироки фаъолонаи онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ, таъмини варзишгарон ба лавозимоти варзишӣ, таъмини мактабу клубҳои варзишӣ бо таҷҳизотҳои варзишӣ ва ҳалли дигар масъалаҳои соҳаи варзиш нигаронида шудааст. Ҳамчунин дар ҷаласа дигар масъалаҳо баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул гардиданд. боиси хурсандӣ аст, ки имрӯз бо дастгирӣ ва ғамхориҳои падаронаи сарвари муаззами миллат, президенти Кумитаи Миллии Олимпии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фонди дастгирии молиявии олимпӣ бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шудааст. ин фонди дастгирии молиявӣ имконият мебахшад, ки боз ҳам федератсияҳои миллӣ ва варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон рушд кунанд. соперникое ки 2019-2020 қати ҳамаи бокс карданд, дар ҳамаш литсензия доранд, рохати олимпӣ доранд. ҳамаи воро мо медонем чӣ хел бокс мекунанд. Мо уже қати маълим нақша кашидем, ки чӣ хел бокс кардан дар Корея, чӣ хел баромад кардан дар Корея, мо ҳамаша медонем. тайёрӣ рафтесте? мусобиқае ки дар пеш аст дар давлати ҷопон дар шаҳри Токио Бозиҳои олимпия аст. тайёрии худро таҳти роҳбарии мураббиам Суроб Абдураҳмонов дида истодаем. насиб карда бошад рӯзи 19 мо ба давлати ҷопон сафар мекунем. тамринҳо бениҳоят дар сатҳи баланд гузашта истодаанд. машқҳо дар ду баст саҳар ва бегоҳ рафта истодааст. чӣ нерӯе ҳаст, чӣ қуввате буд, мо ба омодагӣ сарф карда истодаем ва боварӣ ҳаст, ки
бояд натиҷаи хуб ба даст биёрем.